бинед чӣ қадар манзараи зебо. Ин манзараи ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе мебошад ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар ҳамин минтақа 65 микрорайонда ҷойгир аст. 4 та мактаб, 2 та садик, 3 та бозорҳои калони шаҳри Душанбе ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. аз ин тараф деҳқонбозори Гипразем, аз ин тараф Калитсевои Мардон. хонаи фурӯши мо дар ман ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф масҷиди Зебошка, бозори Корвон, аз ин тараф болотар Сиёмамол ва бозори Саховат. инчунин 4 та мактаб ва 2 та садик дар наздикии бино қарор дорад. дар худи бино дӯстони азиз супермаркети Релакс ва спорткомплекси Таҷспа қарор дорад. ин манзараи қафои бино. дар ин ҷо деҳқонбозори Гипразем. дар бино 2 та лифт аз дӯстони азиз теғпаспорт дорад, мардум зиндагӣ дорад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировка мефаҳмонем. ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ҳуҷра ошхона ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. духонага кардагианд бо масоҳати умумии 50 метри квадратӣ дар 15-ум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошшона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. нархи хона бошад 758 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап дорад. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. дӯстони азиз, бинед чӣ қадар манзараи зебо. ман ҳамин Сиёмамол мебошад ва ин яке аз мактабҳое ки дар назди бино қарор дорад. дӯстони азиз, хотир расо мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.